расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни вазнин байни чемпион Ҷон Ҷонс бо рекорди 27-1 ва чемпиони пешина Стипи Миочич бо рекорди 24 рӯзи 12 ноябр дар турнири UFC 295. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. барои ҳамаи худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. роҳи сафед дӯстон. аллакай имшаб турнири PFL Европа баргузор мегардад, ки дар гран-при ин турнир ду варзигари тоҷик баромад мекунанд. Хуршед Қаҳоров бо рекорди 9-1 зидди Мохтар Бенкаҷи бо рекорди 27 ва Амирали Саидошуров бо рекорди 8-5 зидди Луис Макгрилем бо рекорди 7-0. ҳар ду ин муҳорибаҳо дар вазни 61 кг баргузор мегардад ва шаби гузашта ҳар дуи варзигарони тоҷик ва рақибони онҳо вазни даркуриро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. акнун имшаб онҳоро муҳориба интизор аст. турнир аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад ва ин турнирро дар телеканали ОКО тамошо карда метавонем. мо ба ҳар дуи варзигарони тоҷик барор ва танҳо ғалаба орзумандем. ҳамчунин имшаб турнири UFC 290 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва якчанд муҳорибаҳои рейтингӣ ва шавқовар мешавад. шаби гузашта қариб ки ҳамаи иштирокчиёни ин турнир вазни даркориро карда тавонистанд ва акнун мо шуморо муҳорибаҳои дурахшон интизор аст. турнир имшаб аниқтари шаби 8 ба 9 июл аз соати 2:00 ба вақти Москва ва 4:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метавонен. ва ҳамчунин баъди ба анҷом расидани турнир мо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм канали худ мегузорем. барои ҳамаи худи ҳозир даромада дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа обуна ссилкаи телеграм дар описани видео. топови ҷангори вазни ним сабук UFC Илия Топурия боварӣ дорад ки чемпиони дивизион Александр Волкановский аз муҳориба зидди ӯ гурехта истодааст. алекс дар фикри реванш бо Ислам аст. ӯ ба вазни сабук баромадан мехоҳад, то ин ки аз хатари воқеӣ гурезад. ӯ медонад ки дар ҳақиқат ман барои ӯ рақиби хатарнокам. аз ҳамин сабаб ӯ роҳи гурез кофта истодааст ва ба вазни сабук баромадан мехоҳад. ман фикр мекунам ки ӯ Ислам Махачевро аз ман дида рақиби осонтар мешуморад. ӯ бо Ислам аллакай як маротиба дар октагон вохӯрда буд ва ягон гуна осеб нагирифт. онҳо танҳо то қарори доваро кор карданд ва ин муҳорибаи оддӣ буд. барои ҳамин фаҳмо аст ки баъди чунин муҳориба ӯ боз ба вазни сабук баромадан ва бо Ислам ҷангидан мехоҳад, гуфтааст Топурия. дӯстон, ба фикри шумо Илия Топурия аз Ислам дида рақиби хатарноктар аст ё не? метавонем фикротона нависен. худи чемпион Ислам Махачев боша баръакс пеш аз муҳориба Александр Волкановскийро дастгирӣ карда чунин суханҳо навишт. Александр Волкановский дар ҳафтаи дар пеш истода ба ту барор хоҳонам, навиштааст Махачев. дӯстон, ба фикри шумо дар турнири имшаба Александр Волкановский боз камарбанди худро ҳимоя карда метавонад ё ин ки Яир Родригес ӯро манъ карда чемпиони нави вазни ним сабук мешавад? метавонем фикротона дар комментария нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.